салом дӯстони азиз, субҳи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. раҳмат ки моро тамошо мекунед, раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. худованд ҳар яки мову шуморо дар паноҳаш нигаҳбон бошад. ман имрӯз хостам барои шумо як намуд пирашкии хело болаззат, бо роҳи осон, бо маҳсулотҳои дастрас нишон диҳам, ё ин ки питса ҳам гӯем мешавад. барои хамир ба мо 1 стакан оби ҷӯшомада, 1 қошуқ намак ва 500 грамм орд лозим аст. мо ҳамаи маҳсулотҳоро ба ҳам омехта карда, баъдан бо даст ана ҳамин хел хамир тайёр мекунем. эҳтиёт бошед ки дастатон насӯзад. ана ҳамин хел хамири ман тайёр шуд. рӯи хамирро пӯшонида мемонам то ин ки дам гирад ва дар ин ҷо маҳсулоти дарунашро тайёр мекунем. ба дарунаш ба мо калбаса яъне ҳасиб, сир яъне панир ва помидор лозим аст. мо маҳсулотҳоро ана ҳамин хел чӣ хеле ки дида истодаед реза мекунем. ман маҳсулотҳоро реза карда тамом кардам. акнун хамирро ба 2 қисми баробар тақсим мекунем. қисмҳоро звола мегирем. ана ҳамин хел зволаҳоро боз ҳам мемонем 5-10 минут ё ки дақиқа дам гирад. зволаҳои мо дам гирифтанд. мо зволаҳоро тунук мекунем. зволаҳоро тунук карда тамом кардам. акнун ҳасибро ба ана ҳамин тарз ба рӯи як зволаамон мегузорем. аз болояш помидорҳои реза кардаамонро низ мегузорем. аз болои ҳасиб бовар кунед ҳамин қадар болаззат мебиёяд. аҷоиб. шумо ҳам ба хонадонатон тайёр кунед. боварӣ дорам ба ҳама, ба фарзандо хеле маъқул мешавад, хеле писанд мебиёяд ва маҷбуред ҳар рӯз ҳамин хел пирашки питса кунед. акнун ана ҳамин хел сирро низ мечинам. ана туппаи дуюмамонро аз болояш ана михел тунук мекунем.
бо стакан ё ин ки ягон чизи гирд ки мувофиқ ба ҳамон ҳасиб бошад. хамирамонро анами пирашкиҳоямонро мебурем. мондагии хамирро туппаҳоро анами хеле зубола мегирем ва боз тунук карда боз ҳами хел давом медиҳем. гирдуҳои питса пирашкиро ҳами хел бо дастамон сахт зер мекунем то ин ки дар равған кушода нашавад. ва дар равғани бисёртар дар алоби миёна аз ду тараф сурх карда мегирем. ҳамаашро пухта тамом кардам. бинед чӣ хел зебо омадааст. маззашам хеле болаззат аст. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед.